ҳамдиёрони азиз, мана ин дарахтҳои зайтун. дарахти зайтун дар даруни сатил метавонед бурда дар рӯи ҳавлиятон шинонед, метавонед дар даруни сатили гирифта дар офис монед. дарахти зайтун бениҳоят дарахти бахосият аст. марҳамат, муроҷиат кунед. ин дарахтҳо 15-20 сола аст, лекин қимат аст. ин 3000 сомонӣ аст. аз хориҷи кишвар дарахти зайтунро овардем, қимат овардем. марҳамат, муроҷиат кунед, харидорӣ карда гирифта бурда дар офис мемонед, дар рӯи ҳавлӣ мемонед, пеши корхона мемонед, дар хонаҳоятон мемонед. беҳтарин дарахт аст. ба телефоне ки дар боло навишта мекунам, метавонед муроҷиат кунед. омада бо сатилаш гирифта баред. мана ҳамин сатилаш қади гирифта мебаред. сатилҳои 80 литра бошад. аз ин сатили калон кунед, агар боз нашунамоаш хубтар мешавад. кадоми пеш омад, нағзашро ҷудо карда мегирад. мана яке аз нағзҳояш ҳамин. ана ҳамдиёрони азиз, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 та ҳаст. дар паноҳи худо бошед. марҳамат, дарахти зайтун ки ғафсияш турбаи 50 ғафстар аст. манинаш 6 сантиметр, 6 миллиметр ё 6 гирд ба гирд намоида, мумкин як чанд сантиметр хулоси гап ғафста, аз банди дастам ғафстар. марҳамат, муроҷиат кунед. дарахти зайтун ин мебандад соли оянда.